Ист, ҳоло ист. Тез ки, тез ки, мада дер шидесай охи. Ҳа, ана биё акун. Ист, ист, саросима нашав. Э, ту мардак ҳастӣ ё не? Ту чӣ кор Охи, кардаи? даровардаистам. Не, то ҳол надаромадааст. Аз поён бин. Охи, чӣ хеле кана бинум ай поён? Ман аз куҷо донам? Ту бояд донӣ. Э, ҳам хеле кор фақат як ом дар сари марда кайда. Хайна бе тела кунам, яке медрои охи. Ба фикри ту мешавад? Ба тамоми қувва тела кунӣ, конечно, мешава охи. Ҳа, чӣ гапа? Чира тела кардани ту бо? А, бача, чо кади талхамоно кафонди? Маза неста, чӣ бало? Чам шланги газ асоз кардестем? Бечора айза азоб кашидеста, ҳезум қати ками авқотумона газ қати пазам. Мале. Ма дар пишти дар хиёл, охи, дар пишти дар неу. Хай, майли, аҳамият нате. Ба зур шумо. Ма саҳро рафтум. Қимати бад мешава, ҳам хел накарди? О, Гире пул. Ганда қимат Ҳама мешавад. Тамом, ҳама гуфтагимон туғрия? Бале, дуруст аст. Хайна, мо мерем, худо туро Майлаш, хуша пир майлаш, кунам. нағз Рафтем. равем. Гургбача. Исто. Гургали, ман хай туро дар мошини химон интизор мешавам. Майли, хоб. I love you, ҷон. Ман намедонам, чӣ гуна миннатдориамро чӣ гуна баён кунам. Ман намедонам, ту чӣ ном дорӣ, Алӣ ё Гургалӣ. Ту имрӯз ба ман ҳаёти нав бахшидӣ. Ту имрӯз маро аз марг наҷот додӣ. Барои ман муҳим нест, ки ин корро ту ба пул анҷом додӣ ё ин ки бепул. Акнун ту барои ман қаҳрамони ҳақиқӣ гаштаӣ. Ман намедонам, ки чӣ гуна суханро оғоз кунам, чӣ гуна ба ту фаҳмонам, ки аз вақте ки ту омадӣ, ҳама мушкилиҳои ман пушти сар шуданд. Ман ба ту гуфтан мехоҳам, ки Майли, хай.